ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунен, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорум. Чӣ хеле ки бигем дар сарлавҳаи видео дидем, ай қонуни нави Россия дар масъалаи регистратсия мехостем дар ин видео шумода маълумот расонем ва агар лайк комментария шава бигем яъне дастгирӣ хуб мешавад ки як бародари дигарам хабардор мешавад, фикр мекунам беҳтар. хоб ин маълумота бигем ай канали Вадим Кажниёв гирифтагем ки шояд баъзеҳо дида бошанд, шояд баъзеҳо надида бошанд ва як нафари дигарам хабардор мешавад, фикр мекунам беҳтарин ай. пеш ай мавзӯъро сар кардан номерҳоро мемонам ки барои билети ҳавопаймо ай ки ҷой ба ки ҷой дар кор мешавад, метавонед дар WhatsApp нависен, нарх навора фаҳмен ва ба дили пир харидорӣ кунед. хоб қонуни нави Россия бигем. ай 28 апрели соли 2023 қонун ба имзо расидагиай ки ай 4 қисм иборатай дар масъалаи регистратсия. Якам бигем, муҳоҷирот чӣ хеле ки медонед, программаи госуслуг ҳастай. Яъне ай Play Market метавонед дар телефонтон скачат кунед. баъд вақте ки шумо медароед мегӯянд ки ҷада фақат шаҳрвандои Россия регистратсия карда метавонанд. Яъне бигем мигрантҳоро метавонанд регистратсия карда, шумо мерен МФЦ, паспорт, снилсона нишон метиҳед ва учетни записа подтвердид мекунад. хоб баъдан регистратсия бигем чӣ хел мешавад? Шумо бигем дар госуслуг регистратсия мекунед, якам қисмашда хазаини квартира госуслугда регистратсия мекунад. бигем ҳамихел шумо ба тариқи электрония метавонед ки регистратсиятона бигиред ва бе ташвиш бигарден. бигем яъне ки қонунӣ шудаги дар раҳ урурам ки агар проверка кунад ҳамонро нишон метиҳем ва бе ташвиш мегардем. қисми дигим бигем хайр худ мондауқа важниам нест, барои ки нафарҳое ки барои Россия омадан виза дар корашон, барои он нафарҳо ки о бигем МФЦ да визашона приглашенишона нишон метиҳанд ва регистратсия мекунанд, ё ки метавонанд ки ҳамихел тариқи электроник бигем регистратсия кунанд. ва сеюм қисмаш бигем ай ҳама беҳтар, ай ҳама хубтараш ки яъне шумо квартира мегиред, хазаини квартира ё ки хазайка бигем шумо договор метиҳед, яъне ки договор мекунед. бигем шарт нест будани хазаини квартира, шумо метавонед ки ҳамон варақи договора хати мигратсионка, паспортон бирен МФЦ регистратсия кунед, ё ки ҳамихел бигем ба тариқи электрониям метавонед ки регистратсия кунед. фикр мекунам ки беҳтарин ай, яъне чорум қисмшам бигем ҳамин тариқи дар бораи тариқи электронишай ки беҳтарин ай. вале як чиз дига ҳастай, бигем гуфти рӯсто ки но дора ки яъне қонунҳои Россия баъди имзо расидан баъди 180 рӯз деистифода мекунанд. яъне ки бигем 28 апрелда қонун ба имзо расидагиай ва бигем деистифода мекунад ай 23 октябр. то ин вақта бигем қонуни пешинай ва барои муҳоҷиро фикр мекунам ки беҳтарин ай. хоб ҳам хабари хушай. ҳамин қадар маълумот дастгириро ёд набуроред. боқӣ паноҳи Аллоҳ миннатдорум ай ҳама бошед. яъне чи ай ки дигар бигем пасредикам дар кор намешавад, бе ташвиш метавонед регистратсия кунед. бошед ҳаматон.